Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ, онҳое ки дар барномаи мо иштирок мекунанд ва дар ҳамон озмуни пешгӯӣ «Аз шумо тӯҳфа, аз мо» ҳам иштирок доранд ва ҳамеша пайваста бо мо ҳар ҳафта дар тамос ҳастанд. Ба ҳар навъ, ин ҳолате ки ҳоло шумо мебинед, дар ҳолати хона ман бо шумо як барномаи мустақими худро доир ба қуръакашии бозиҳои даври охир, ки чанд нафар, 17 нафар роҳ ёфтанд, бигӯям. Дар даври гузашта, агар дар ёд дошта бошед, пешгӯии байни бозии байни дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш, Истиқлол буд, ки бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид. Хуҷанд бо Равшан 1-0, Хатлон, Равшан 0-1, Душанбе, Кӯктош 2-1, Эсхата бо Файзканд 1-0 ва ҳамчунин Кавасаки Фронтале бо Бетсим Гоан 4-0. Шумораи иштирокчиён хеле зиёд буданд. Ба ин бозиҳое ки мо гузаронидем, дӯстони гиромӣ, боз нафароне ҳамроҳ шуданд, ки дар Фейсбук, ҳамчунин дар Ютуб дӯстони мо ҳастанд ва мо ҳам ба онҳо пешниҳод кардем, ки дар пешгӯиҳои мо иштирок кунанд ва соҳиби тӯҳфа гарданд. Ин тӯҳфаҳо муфт аст ва мо ба шумо гуфтем, ки зери сарпарастии ширкати ватании Формула 55 доир мегардад. Ҳоло ман намедонам, ҳоло ин наворҳое ки шумо мебинед, овоз доранд ё ки надоранд ё дар кадом сатҳ ҷойгир шуданд ё не. Хуб, ба ҳар навъ, ман кӯшиш кардам, ки ин қуръакаширо дар ҳолати омодабош, яъне дар вақти истироҳат, ба шумо пешкаш кунам. Тавре гуфтам, қисми зиёди ҷавобҳо ба бозии байни дастаҳои Душанбе ва ҳамчунин Кӯктош рост омад, ки он бо ҳисоби 2-1 ба анҷом расида буд. Ва мо имрӯз биёед аз ҳамин ҷо оғоз мекунем, аз ҳамин бозие, ки ки ин бозиро дуруст пешгӯӣ кардааст. Сироҷиддин Улмасов ин аввалин нафаре ҳаст, ки дар ҳамин бозии охирини мо натиҷаи дурусти 2-1-ро пешгӯӣ кардааст. Мо дар ин бозии охирине, ки пешгӯиҳо сурат гирифт, ягон нафаре надорем, ки ду натиҷаро дуруст пешгӯӣ карда бошад ё аз ин бештар. Ҳама 17 нафаре, ки ҳоло ман ба шумо гуфтам, як бозиро дуруст натиҷаашро пешгӯӣ карданд. Аз ҳамин сабаб ҳам мо гузаронидани бозии қуръакаширо байни ин пешгӯикардагон бо ҷоизаи аввали як тӯб, ки ҷоизаи аввали мо ҳаст, пешгӯӣ мекунем. Ва аллакай як нафарро мо инҷо ҳам ман барое ки дар шароити хона аст ҳастам, қуръакаширо бо ин зарфе, ки дар дасти ман ҳасту инҷо дар онро ба ҳайси ҳамон, чӣ бигӯям, ҷом ё пештар ки мо истифода мебурдем, ҳамон истифода барам. Инҷо ҳаминро ман истифода мебарам. Хуб, фикр мекунам, ки дар инҷо ягон тағйироте ворид намешавад ва ҳамон шаффофияте, ки бо ман ҳасту барои шумо пешкаш мекунам, ҳамон тавр боқӣ мемонад. Шоҳрух Ҳайдаров, ин нафар ҳам ҳамин бозиро пешгӯӣ кардаастанд. Ин нафар ҳам вориди ҳамон сандуқчаи зулбиё ё худ сандуқчаи бахт партофта мешавад. Навбати шахсе, ки ба ин ҷоиза сазовор хоҳад шуд, Абдуҳаким Муҳаммадзода ҳаст. Абдуҳакимро ҳамо барои ба ин зарф ворид кардан омода мекунем. Абдуҳаким ҳам ворид шуданд. Диловар Иноятов, ин нафар ҳам ҳоло барои вақти худро санҷидан ба дохили сандуқча мепартоем. Вале он нафароне, ки аз Ютуб ҳастанд, ман ба шумо мегӯям: ин Муҳаммад Расулзода Муҳаммад Довуд ҳастанд, ки маҳз аз бахши шабакаи Ютуби Аловиддин Буриев бо ҷавоби як ҷавоби дурусташон барои қуръакашӣ ворид мешаванд. Чун имрӯз гуфтам ман, 17 нафар бо як ҷавобашон ба ин қутӣ ворид мешаванд. Зафар Назиров ҳастанд. Онҳо бахташон дучанд аст, яъне дубаробар аст, яъне як нафароне, ки аз ду тӯҳфа бархурдор мешаванд. Яке тӯб асосӣ аст ва баъдан дигар тӯҳфаи мо, пироҳани варзишӣ. Раҳмонзода Мероҷиддин, Раҳмонзода Мероҷиддин ҳам яке аз фаъолон ҳастанд, ки ҳамеша дар ин пешгӯиҳо ширкат меварзанд. Фикр мекунам, ки ҳоло ягон бор ғолиб наомадаанд, вале ғолиб шудан он қадар душвор нест, ба шарте ки дурусттар пешгӯӣ кунед. Хуб, нафари дигар Ҷамшед Набиев. Инҳо ҳама он нафароне ҳастанд, ки бо натиҷаи бозии Душанбе, Кӯктошро Дуруст пешгӯӣ карданд ва хушбахтона, ки ҳама бисёриҳо бозии Душанбе Кӯктошро дуруст пешгӯӣ карданд. Ин барои чи аст? Барои он ки бозии байни дастаҳои Душанбе Кӯктошро ё худ дар бораи ин дастаҳо дурусттар маълумот доранд ва ё худ ин фавқулода ғофилан аст, инашро ман намедонам, чунки мову шумо аз ин пеш ҳам чунин қуръакашиҳоро гузаронидаем. Садриддинхон Асроров, ин кас ҳам як нафар аз толеъбаландон хоҳад буд, ки дар ин ҷо ҷойгир мешавад. Умуман, агар дида бошед, Асроров як нафар аз Истаравшан дар ҳар бозиҳо бештар натиҷаҳоро пешгӯӣ мекунанд. Ҳоло Ҷовидон Икромов ҳастанд. Ҷовидон Икромов ҳам ёдам нест, ин ба фикрам аввалин маротиба ҳастанд, ки ҳоло вориди ин ва имо мегарданд. Баъдан бибинед, як нафар Имомалӣ Имомов, ин нафаре ҳастанд, ки Бейзин байни бозӣ байни дастаҳои Бейзин Гоанро бо Кавасаки хуб пешгӯӣ карданд. 4-0 ба нафъи Кавасаки Фронтали анҷом ёфт ва фикр мекунам, ки ин аз он далолат мекунад, ки футболи Осиёро хуб медонанд. Шояд ҳамин тавр ҳам бошад. Ба ҳар нав, ин кас ҳам вории ҳамин сабади мо мегарданд. Баъдан Насир Ҳамидов, бозии Хатлон Равшан 0-1. Ин ҳам пешгӯӣ кардани ин бозӣ ҳам ниҳоят душвор буд, чунки шумо хуб медонед, ки Хатлон аз як бозӣ то бозии дигар чӣ қадар бозиҳояшро тағйир медиҳад, гоҳе хуб мешавад, гоҳе не. Валиев Саид Алӣ, ин ҳам бозии Хатлон Равшан аст, 0-1. Равшан тавонист, ки баъди он ки тағйирот дар ҳайати мураббиёни даста ба вуҷуд омад, каме ҳам бошад, вазъи бозиашро ҳам беҳтар кунад ва ҳам хуш имтиёзҳоро ба даст орад. Шодоб Холиқов аст ин шахс. Эсхата Файзканд, умуман Эсхата ва Файзкандро се нафар пешгӯикунандагон дуруст ба мо маълумоташро фиристоданд. Ин Мирсаиди Мирато аст, ин ҳам Эсхата Файзкандро дуруст пешниҳод кардааст. Мирсаиди Мирато ғолиби як озмуни пешинаи мо ҳам ҳастанд. Хуб, ба ҳар нав, мо мақсадамон чи аст? Мақсадамон ҳамин аст, ки дар тамос бошем, пешгӯӣ кунем, ақаллан як ҳафтаи орзуҳою масалан интизориҳоро бо ҳам бубинем. Раҳим Раҳимӣ, Раҳим Раҳимӣ, дӯстони гиромӣ, дар даври гузаштаи бозиҳо соҳиби пироҳан шуданд. Мо дар тамос будем бо он кас, дар тамос шудем, занг задем, бояд меомаданд, пироҳанро мегирифтанд, аммо то ҳол ба ин ҷо наомаданд. Дар ёд дошта бошед, пироҳанҳое ки мо пештар ба ғолибон, соҳиби ҷоизаҳо пешниҳод мекардем, ин пироҳанҳо аз дастаҳои машҳури ҷаҳон буданд, аз ҷумла Реали Мадрид, Ливерпул, инчунин дастаҳои Ювентус, боз Барселона ва дигар дастаҳо. Ҳоло сарпарастони мо, Формула 55, ки ҳамеша дар тамос ҳастем, бо онҳо ҳамкорӣ дорем, ҳоло барои ин ғолибони навбатие, ки меоянд, пироҳанҳои он дастаҳоеро пешкаш мекунанд, ки онҳо дар бозиҳои Ҷоми Аврупо 2020 иштирок карда буданд, аз ҷумла Италия, Испания, Олмон, хуб, Белгия ва он дастаҳое, ки ҳастанд. Хуб, ба ҳар нав, то он замоне ки мо инҷо ҳастем, дӯстони гиромӣ, ҳоло ман инҷо чархиш медиҳам, дигар ҷойҳои ин номҳоро иваз мекунам. Кадом нафаре ки бахташ баландӣ мекунад, ӯ соҳиби ҷоиза мешавад. Пеш аз ҳама мо ҷоизаи аввал, тӯби футбол, ки бисёр сифаташ баланд аст. Онҳое ки аз дасти мо мегиранд, ҳоло баъзеҳо хоҳиш мекунанд, ки мо дар он ҷо имзои худро монем ба ҳайси ҳамон як хотира. Ин кор ҳам аз дасти мо меояд. Хуб, биёед, аз ин ҷо ҳоло барои тӯби футбол аввалин шахсе ки ғолиб меояд мебарорем. Ин навишта дар дасти ман ҳаст. Кӣ мегӯед шумо? Биёед, якҷоя мебинем. Шорух Ҳайдаров, Шорух Ҳайдаров натиҷаи бозии байни дастаҳои Душанбе Кӯктошро дуруст пешгӯӣ карданд. Тӯби бозӣ ба ин кас супорида мешавад. Мо хоҳиш мекунем, агар шумо моро мебинед, ҳатман дар тамос шавед. Мо Боз дар Фейсбук бо шумо дар тамос мешавем. Ва акнун биёед, боз нафари дигарро меҷӯем аз инҷо. Боз кӣ метавонад, ки соҳиби пироҳани варзишӣ шавад? Мо гуфтем, пироҳани варзишӣ, ин навбат ҳамон номи дастаҳо, пироҳани бо ҳамон эмблема ё худ намои лавҳаҳо ё логои дастаҳое, ки дар бозиҳои Ҷоми Аврупо ширкат варзиданд. Ин нафар Мирсаиди Мирато ҳастанд. Мирсаиди Мирато аллакай як маротиба ғолиб омада буданд. Хуб, ба ҳар нав муборак шавад, ин пироҳан насиби Мирсаиди Мирато мешавад. Мо шуморо даъват мекунем, ҳар ҷое ки бошед. Ман дар истироҳат ҳастам, ман метавонам, ки ин тӯҳфаҳоро ба шумо тақдим кунам. Барои онҳое, ки моро дар Ютуб тамошо мекунанд, хуб, ин дигароне, ки инҷо будед, ташаккур, ки дар озмуни мо иштирок кардед. Имрӯз ғалаба накардед, ҳатман пагоҳ ғалаба хоҳед кард, ман бовари мутмаин ҳастам, чунки дар бисёр ҳолатҳои ман ҳам гоҳе пирӯз мешавам, гоҳи дигар мағлуб, гоҳи дигар дар ҷои сарбаланд аз ҳамон ҳолат мебароям, дар ҷои дигар душворӣ ба ман пеш меояд. Аммо дар зиндагӣ ҳамеша ҳаракат кардан дар кор, ки рӯз аз рӯз, хуб, дар ҳар куҷое ки имконияти чизе ба даст овардан ҳаст, ширкат варзӣ дар озмунҳо, дар грантҳо, дар ҳама он корҳое, ки барои зиндагии шумо, барои ояндаи зиндагии шумо беҳтар мешавад, бояд ҳатман ширкат варзед. Як пироҳан ҳам ҳамчун як тӯҳфа дар ёди шумо мемонад. Ин рӯзҳо мегузаранд, мо гуфтем, рӯзҳо мегузаранд, моҳҳо мегузаранд, солҳо мегузаранд, қарнҳо мегузаранд, аммо ҳар қадаме, ки мо задем, бар намегардад, он дар таърих боқӣ мемонад, барои ҳар кадоми мо ҳаст. Барои ҳамин ҳам, дӯстони гиромӣ, шумо, ман фикр мекунам, ки аллакай боз вай навбат, пешгӯии навбатии мо аллакай идома дорад. Дар ин дар мо ҳама бозиҳои Ҷоми Олиро гирифтем. Зенити Санкт Петербург имрӯз бозӣ мекунад бо Локомотив, Брюге ҳамчун бо Генк, Лудогорец бо ЦСКАи София, Легия бо Раков. Инчунин Лигаи чемпионои Африқо имрӯз бозии финалӣ аст. Кайзер Чифс аз Африқои Ҷанубӣ бо Ал Аҳлии Миср бозӣ мекунад. Гренада дар ҷоми Конкакаф бо давлати Қатар бозӣ мекунад. Ин як бозиҳое, ки ман фикр мекунам, ки бозиҳои шояд беҳтарин ҳам бошанд, чунки суперҷомҳо бори аввал як маротиба дар як сол гузаронида мешаванд, финалҳо ҳам ҳамин тавр. Ҷоми Лигаи чемпионҳои Африқо ҳам аз мадди назари мо дур намемонад. Он бозиҳое, ки мо инҷо навистем, мо метавонем дар, масалан, барномаҳои навбатии худ ҳам ба шумо пешкаш кунем. Ин албатта дар барномаи мо ҳаст, дар мадди назари мо ҳаст, дар нақшаи мо ҳаст. Ва аз ин рӯ ҳамеша дар ба бозиҳои пешгӯӣ аз шумо, тӯҳфа аз мо бо сарпарастии ширкати ватанӣ Формула 55 иштирок кунед. Мо ҳам кӯшиш мекунем, ки барои шумо ҳам барномаҳои ҷолиб таҳия кунем ва ҳам хабарҳои хушро расонем. Дар ҳамин ҷо қуръакашии ҳафтаи нав ба поён расид. Бо шумо хайрхуш мекунам. Худро эҳтиёт кунед, чунки, хуб, замони мо замони дигар аст. Он замонҳое буд, ки мо бепарво, хуб, дар ҳама ҷо мегаштем. Мо як беморӣ, ин налатии ковид, ҳамаро безор, безобита кардааст. Аз ҳамин хотир бори дигар ташаккур, ки бо ман ҳастед, ташаккур, ки мо дар якдигарӣ кор мекунем, ташаккур, ки мо ҳамдигарро дастгирӣ мекунем. Дигар ҳама хуб аст, зиндагиҳо боз ҳам дар пеш мераванд, тобистон ҳам мегузарад, тирамоҳ меояд, боз зимистону боз баҳору, хуб, зиндагии мо то мехӯрад. Муваффақ бошед, саломат бошед, хайр.